Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp имои карамда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навори чӣ маркаи мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон азиз, ҳастай Daewoo Matiz ҳастай ки солҳои 2010 ҳастай ва яктага ҳастай солҳои 98 ки дута Daewoo Matiz ҳастай ки яктаи Москва, якта аз Тоҷикистон ҳастай, нархҳои арзон кати. Якта Daewoo Leganzi ҳастай ки бо нархи арзон ҳастай, дута дигар Daewoo Nexi 1 ҳастай ва Daewoo Nexi 2 ҳастай ки нархҳои арзон кати. ва ҳастай комплект хеле гантелҳои фурӯшӣ ҳастай, гантел барои машқкунӣ ҳастай, комплекте бо нархи арзон мегӯяд фурӯшӣ ҳастай. ва дӯстони азиз, Hyundai Avant ҳастай бо нархи арзон ҳастай, срочна дӯстони азиз ҳастай, Mercedes сечка, объёмни сечкаҳои простой ҳастай бо нархи арзон ҳастай, Corolla 1 ҳастай дӯстони азиз бо нархи арзон ва ҳастай Opel Duty ва дигар мошинои советский ва акселератори Россия. Курси имза бошад 108.50 дирҳам. Маълумот мегзарем ба навори имза. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳад ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акай Нозимро. Акай Нозим борои шуморо аз территорияи Москва, аз территорияи метро Котельник борои шуморо ҷамъ мекунад ва ба территорияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Нархҳошон аз дигар компаниҳо ягон сум фарқ мекунад, нархҳои арзон кардия ва опти чандсолаи корӣ доранд. Хоб дӯстон, агар бори шумо 100 кило боло боша, худашон омада ба мошин аяму ҷои зистон яъне ки мегиранд. Бора айрӯи килош ҳисоб карда ба самти яъне ки Регард, Турсузода, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бохтар, Калхозобод, Қумсангир, Кулов ва Московский, Восе ва дигар тарафҳо Муминобод оварда мерасонанд. ғайра территорияи Ленинободо 5 дига ҳам анҷом мегӯяд бор амихи рейс доранд. Дӯстони азиз, ҳар ҳафта камасун яъне ки меомадаем. хоб яъне ки бори шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунам. Агар шумо айно мекардани мо гап занем, ба шумо ягон чиз скидка мекунам. ҳар се рақамошон кор ме рақамҳои Тоҷикистонош ҳастанд дӯстони азиз ва рақамҳои дута Россия ҳар даш кор мекунад, ҳар дашта мақсад WhatsApp доранд. Марҳамат дӯстони азиз, бор аз территорияи Москва ба Тоҷикистон, ина Акай Нозим, таҷрибаи чанд солаи корӣ, кадоме ки бор равон кунанд ҳастед, марҳамат на занг занед ёки занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмидам бортона рӯй кунем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастай боадрон ки Daewoo Matiz соли барои 2010 сол, сӯзишвориш ҳам газ, ҳам бензин. Объем мотораш 0.8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошини боадрон беҳтаринае. Мошин мегӯяд дӯстони азиз 4 та баллон мегӯяд нави 90% дӯстони азиз, размерои 14. хоб мошин мегӯяд салонш бениҳоят тоза ҳастай, автозапуск дӯстони азиз дорад, сигнализатсия, опшиямаш қоидави, краскашам светои хеле золотисти зур ҳастай. Мошин ҳолаташ мега беҳтарин. Мошин айни ҳол қарор дорад дар Россия, яъне ки дар Москва, город Ульяновск дӯстони азиз ва фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 рубл. 280,000 рубл ҳастай, боз мегӯяд муомила мешавад, ҳуҷҷат пуртамаш мегӯяд дар қайд ҳастай. ва вариантҳои алиша мешавад ба ягон мошине ки ба номарои тоҷикӣ бошад, мегӯяд дар ҳами Россия мегӯяд алиш мекунад. Ягон мошине ки дар территорияи Москва бошад, ба номарои тоҷикӣ алиш мешавад. опшини вариантҳои алиши дорад, метавонед ки пешкаш кунед. ва сума ки нархи мошин 280,000 рубл ки боз муомила дорад дар мақсад ки город Ульяновский. хоб дӯстон, ҳамин рақамҳои соҳибшона рақамҳои Россия промои ҳам кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Daewoo Matiz дӯстони азиз 2010 сол ҳастай. марҳамат, ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар мошина фаҳмиданда дар ҳамин WhatsApp нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад. марҳамат. Мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. дӯстони азиз, гантелҳои фурӯшӣ ҳастай ки гантели фурӯшӣ ҳамаш комплектае, мақсад ки яъне барои машқкунӣ ҳаст, кадоме ки бо худшон мефаҳманд. мисол нами ҳамаш комплекта якҷоя фурӯхта мешаванд. мисол бо метавонед ки вазминиша алиш кунед, ҳар намуд дорад, барои даст, барои якдаста, барои по, барои ховор рафта бардоштан. хай мисол ҳамин хел комплект гантели фурӯшӣ гӯем мешавад. нархи ҳамаш комплект дӯстона 4100 сомон. ин хел нархи дар ягон ҷо намебинед. акада сум нарх дошта айхи чунай, яъне ки фурӯшда ҳамин комплект ками кам ай 10-15 боло мешаванд. агар ки шумо мисол ки ҳамин хитоиша гирен, ин ҳамин срочна фурӯшӣ нархиш 4100 сомон мегӯяд. срочна бо ягон сум мегӯяд муомила мекунем. ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр Мирзобек. дӯстони азиз, гантелҳои фурӯшӣ ҳамаш комплект чизе ки дидисем 4100 сомон.
маравади рақамошон аст TCL кор мекард, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. Одамое ки амхали чӣ мекуфтӣ на ба шумо кампютер дар ҳамин хона мемонӣ, камкам дар вақти бекорӣ машқ мекунӣ. И ранги як уже бисёр ранги як зал бур я чизош мегирӣ, дар як мошин бор мекунӣ, промой дар ҳамин хона ягон ҷое ки мегирӣ мисол аренда метавонӣ ҳамхел кор кунӣ. Рақамошон кор мекунад, марамад занг занед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания якаи парвиза ки зиёда аз 12-13 сол таҷрибаи корӣ доранд. Шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро Садовод гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда соқ соломат меоранд. мошиношон мошинои комфортни аст, 3-4 намуд марка дорад, кадомиша худтон интихоб кунед дӯстони азиз. ва инчунин забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва забони тоҷикиро ҳам, яъне ки таҷрибаи кории чанд сола доранд. агар шумо аз номи канали мо гап зонед, ба шумо ягон скидка мекунем. мошиношон мошинои комфорт, яъне ки бо ягон дар документҳои шумо ягон мушкилӣ боша, хай ягон кӯмаки шумо бо мерасонад, яъне ки мақсад ки тоқа намемонанд. ҳар рақамошон WhatsApp, ҳар рақамошон дӯстони азиз кор компания боварӣ, компания ки парвиз метавонед ки аз номи канали мо мақсад ки сухан кунем. марамад занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, срочнаи Hyundai Avanta. соли бори 2007 сол ҳастае ки суришфуреш газ бензини мотори 1.6 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега ҳолаташ мега созай, мотор соз, коробка 100%, 4 диска, 4 балони ҳолати миёна, светои серебристӣ. нашод ҳуҷҷат хадавой, мақсад ки утилизатсия ягон чӣ гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, маълумотша худтон мегирем. нархи мошина мега 63000 мегирем, боз мега муомила мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, рақамошон аст ина поини видео 78, баромад занг занед. 63000 сомон аст. метавонед ки маълумотои аниқша аз соҳибашон гиред. то қа суми холия алиш палиш намешавад ва конкретна харидоро. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 26-1997, суришфуреш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% документ мега дорад, хадавой соз, мотор мега соз, балон мега 60%, кантар мега бо муомила мешавад. дӯстони азиз, мошин хай бамперош, кантар, ахибош кор дорад, дар сурат ҳам маълум аст. нархи мошина мега 17000 мегирем, бо арзон мега мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамош аст мегафон, 4 дискакҳои паук, балонаш ҳам ҳолати кори. дӯстони азиз, светои сафед, фақат бампер кор дорад, ҳуҷҷат ҳам дошта. маравади рақамошон аст мегафон 65, метавонед ки занг занед, маълумотша гирем. одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама дамода, марамад дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, Imo, Telegram ҳама чӣ пайваст роҳӣ кунем, сурат маълумотша мо реклама мекунем. лайк аз навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст, баъдон сечка, соли бори 26-1997 ҳастае ки суришфуреш бензини холӣ, объём мотораш 1.8 литра мегад, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон камбудӣ дар рамихи соҳибшон наистиянд. 4 дискҳои дӯстони азиз рамашка ҳастай, салоншам тозак ҳастай. хоб нархи мошина мегад 43000 гуфтесиянд, боз мегад камтар муомила мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотори 1.8 литра, коробкаш мегад автомат. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот 43000 сол ҳастай, 97 сол дар шаҳри Душанбе. марамад дига маълумотша нагуфтиянд чӣ бо чӣ дорад. рақамҳои поёна аст мегафон, занг занед, маълумотҳои конкретнаша гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, Daewoo Matiz, свети сафед. соли бори 26-1998, суришфуреш газ бензин, мотори 1.1 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега соза, ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз буд шудаги ҳастанд. нархи мошин 17000 сомон аст мега соҳибшон ва мақсад ки айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ. дӯстони азиз, яъне ки Чапаев колхозобуда. нархи мошин 17000 сомон аст, боз мавода хайне як бампери упараш камтара хеле кор дорад, дар масъулат мараки хеле камтар хеле хрӯшта рафтагия, бампериш камтар хеле як параш камтар кор дорад. нархи мошина мега 17000 мегем, бо муомила мегад меки дар ҳамин рақамошон мегад. WhatsApp ҳам ҳаст, дар мега ки дар WhatsApp нависем. хоб дӯстон азиз, маълумот дига маълумотша худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, бояд яга ҳастед Daewoo Nexi, як ҳастад ки диш кардагиян. соли бори 26-1997 ҳастае ки суришфуреш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
خب صورت نرخ ماشین هم میگه 20000 تومان گفته سیان باز ارزان میکنن. خیلی میتونین که باز زنگ زنین معلوماتای پورا انیق شکل. این همی رقمای 557 00 15 18 نمره پراموی دستیه که همیش کار میکند. رقمای صاحب شونه. نرخ ماشین هم میگه 20 تا میگیم ارزان نگد میشه. نیکس یگه دکدگان فروش قطعی با امپرش هم علیش کدگان همی خیلی رنگ سولوی نو کدگان. اگه ماشین چی راست خود داره بو میتونه که زنگ زده خودتون از صاحبشون پرسین مرا. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی. ماشین فروشی است دوستان دایو لگانزی. سال باریوشش 1998 سوی فرش گاز بنزین موتور یک 8 لیتر. коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Моторш мегад ай Opel задаги аст. мотори ҳамин леганзи ай Opel задаги аст. полни худ мегад коробкаш хадавой ҳамаш мегад соз на хадой мегад. мошин соз мегад. нархи мошин ҳамагӣ 8000 сомон аст ки боз ягон сом муомила дорад. нархи ин мошин 8000 сомон. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамошон аст Вавилон ахираш 2425. шахсоне ки мехарем маромат занг занем. خواهش میکنم که لایکتون نزنین فراموش نکنید. آدمایی که در کامنتر میسو که نمیبینید ماشین در کامنتر هست که چه مارک ماشین در کلاس آدمایی که میسو ماشین فروش داریم در رقمای بالا 20 تا کنیم ما رکلام داد فروش هم میمونیم. میگذاریم با نهم ماشین فروشی. ماشین فروشی است دوستان تویوتا کرولا 1. سال باریوشش 2003 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 1.5 لیتر коробкаш автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. мошин мега ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагии хадавои соз 4 диска балнои миёна нарӯшка мошин краска мега тамом мошин як расход дорад. хайки солшам 2003 аст. нархи мошин 50000 сомон аст. боз мегад муомилаи хуба мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар 50000 сомон аст. муомилаш дар назди капоти мошин ва рақамои дастишон ахираш 03. марама шахсоне ки мехарем метавонед ки занг занед маълумоти пурра аниқша аз рақамошон гирин. خواهش میکنیم که به خاطر مهنت ما یا لایک دریغ ندارید یا لایک به پولا زنین. چه مارکای ماشینی که با شما لازمه در کامنتر ما نویسید. ما در ویدیو آینده کوشش میکنیم که پیشکش کنیم. میگذاریم بعد دهم ماشین فروشی. ماشین فروشی است دوستان Opel Vectra B دو تیپ راستوی. سال باریوشش 1996 سوژ فروش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка механика. ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. мошин мега як сола хуҷа дорад. суннати танировка ҳам мегад камтар дига дорад ва утилизатсия ҳам кардаги аст. дискаҳои прастои светои сафед. акра мадам чашкош варид дорад. мотор чӣ хела мисол коробка чӣ хела инаша бухтон аниқ мекунем. нархи мошина мега 28 та мегем бо арзон мегад мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар. нархи ҳамин Opel Vectra B прастои Opel дути ҳамагӣ 28000 сомон аст. боз ягон сом мегзаранд. ина рақамои мегафони исошон марама дига маълумотша сирос шунаем. фақат шуми холане ки илтимос беҳуда мегад занг назананд. балоншо мега созаи навай ҳамин сол мебарад маромат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст бовадарон ки бо нархи арзон сирос шунам. Opel Astra J дар кузофи хечбека соли бароишаш 1998 аст. сӯзи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика. мошин бовадарон соза яъне ки нахадо аст. хай камтар мелиш кор дорад. яки мошин арзон нархи мошин 26000 сомон аст. яъне ки дидара аст. ҳамин Astra J дидара яъне ки чордаране дидара аст. нархи мошина мега 26 та мегем бо ягон сом арзон мекунем. мошин транзит хай танашда камтар ягон сарапина исус кор дорад ва айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошинча маромат метавонен занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. бояд таъдига аст бовадарон ки Opel Astra J аст ки дар кузофи хечбека танировка ва ҳуҷҷатдор. соли бароишаш 1999 аст ки сӯзи фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер мега дорад. як моҳи дига танировка дорад. як моҳи дига мега ҳуҷҷатш мондаги аст. хобинам хеле светои кабуча хай мошин танировка ҳуҷҷаташ ҳамаш як моҳи мондаги. хоб кондитсионер дорад ва нархи мошин мега 38600 сомон. акра медонам чанд қа арзон мекунанд. одамое ки мехарем бо занг занем аниқ кунем. ҳамагӣ 38600 сомон мода нақша дар шаҳри Душанбе мошинсун аст. ин рақамошон тисела. марама шахсоне ки мехарем занг занем маълумоти пурраша гирем. одамое ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ доранд хона замин квартира дар рақамои WhatsApp реклама мекунем. ин буд навори музаимо то видео оянда.